вируси папилломаи одам чхеле ки аз худи номи ин беморӣ маълум аст, сарчашмаи он вирус ба ҳисоб меравад ва он метавонад дар қисматҳои гуногуни организми инсон пайдо шавад ва ин метавонад боиси бемориҳои гуногун аз ҷумла саратон оварда расонад. бинобар ҳамин дар барномаи навбатӣ мо тасмим гирифтем ки бобати ҳамин бемории ғайриоддӣ бо мутахассисон ва табибон суҳбат карда бошем. Инак мавзӯи ток-шоуи навбатии табиби оилавии ман вируси папилломаи одам, нишонаҳо, аломатҳо ва тарзи муолиҷаи он маҳсуб меёбад. бинобар ҳамин бо мо буданро аз хотир набароред. пеш аз ҳама шуморо ба барнома хайрамақдам мехонем ва саволи аввалине ки мехостем барои мутахассисон пешниҳод карда бошем барои оне ки аҳолӣ ва тамошобинони мо оиди ин намуди беморӣ маълумоти бештар пайдо кунанд, худи папилломи гуфта чӣ гуна бемориро мегӯянд? ба имрӯза ҳолат зиёда аз 200 намудҳои вируси папилломаи инсон мавҷуд мебошанд ки ин вирусҳо метавонанд ба ҳар хел узвои инсон таъсири худро расонанд. қайд кардан зарур аст ки аз 200 намудҳои вируси папилломаи инсон инҳо тақсим мешаванд ба ду гурӯҳи калон ки метавонад ба саратони узвҳо расонида овардан ва ҳаст ки таъсири онҳо ин қадарам мушкил нест аст. хусусан мо ба аҳолӣ гуфтанӣ мебошем ки он намудҳое ки оварда расонанд ба саратонҳо, ҳар гуна саратонҳо, онҳо бояд дар зери назорати табибон мебошанд ва ҳаст намудҳое ки таъсирашон бештар ба пӯст мешавад ки ин таъсирота мо мегӯем намуди бемории кандилома. кандилома агар осону оддӣ гӯем агар ин озах мебошад ва озахҳо ҳаст ки бисёре ам дар кӯдакҳо дида мешавад, ам дар инсонҳои калон дида мешавад. ин озахе ҳаст ки дар ҳаёти инсон бештар дар вақте ки иммунитети инсон паст мебошад нишона ҳаст ва вақте ки иммунитет баланд мешавад метавонад аз худ ё аз байн равад ё пас аз муолиҷаи табибон аз байн меравад. ва намудое ки ба саратон оварда мерасонад, ин намудои зиёдтар ҳастанд ки ба организми зан таъсири худро манфӣ мерасонад ва хусусан ба гарданаки бачадон. қайд кардан зарур аст ки баъд аз оне ки вируси папилломаи инсон ба организми зан ворид мешавад, ин хусусан бо ду роҳи асосӣ, ин ба роҳи алоқаи ҷинсӣ якум ва дуюм бо роҳи контакт мегӯем ё ки истифодабарии лавозимотҳои гигиенӣ ки метавонад аз як инсон ба дигар инсон гузаштан ва дар тӯли солҳо агар занҳо ба саломатии худ аҳамияти хос надиҳанд, ба табиб муроҷиат накунанд ва бо як мегӯем ки факторҳое ки оварда мерасонад ба иммунитети занро паст мекунад, ин масалан офтоби баланд, истифодабарии химикатҳо, баъдан ин фарбегӣ, бемории диабети қанд, яъне он чизҳое ки бештар иммунитети занро паст мекунад, дар муддати 10-15 сол агар аз назорати духтур нагузарад, метавонад ба саратони гарданаки бачадон оварда расонад. ташаккури зиёд. ва албатта чун дар дигар барномаҳо ҳама хеле хуб медонем ки зинаи аввалин ин муассисаҳои тиббӣ маҳсуб мераванд ки махсусан марказҳои саломатие ки ҳар як шаҳрвандон ба онҳо муроҷиат мекунанд. умуман бо ин намуди беморӣ ё ин ки бо чунин шикоятҳо ба марказҳои саломатӣ умуман аҳолӣ муроҷиат мекунанд? ба марказҳои саломатӣ асосан занҳое ки аллакай дар ҳаёти оилавӣ зиндагонӣ мекунанд муроҷиат мекунанд. ин ҳам бо нишонаҳо, бо аломатҳои якчанд намуди аломатҳо ки вобаста аст бар ҷойгиршавии ҳамин
процесси патологӣ. Бисёртар занҳо ҳангоми муоинаҳои ҳатмии тиббӣ бохабар мешаванд аз ҳамин ҳолат, зеро ки ин беморӣ ягон нишонаи аёнӣ ё нишонаи аниқ надорад. Вақте ки занҳое ки кор мекунанд ё ки занҳое ки аз муоинаҳои ҳатмии тиббӣ ҳангоми ҳомиладорӣ, ҳангоми ба кор дохил шудан, ҳангоми муоинаҳои ҳатмии коргарон аз муоинаҳои тиббӣ гузаронида мешаванд, ин бемориҳо ба занҳо дарёфт мешавад ва худи зан ҳайрон мешавад ки аз куҷо манбаъ ин беморӣ пайдо шудааст. Вай дар оила муҳокима мешавад. Шавҳарҳо баъз вақт меоянд ки аз зани манбаъ аз куҷо ҳамин беморӣ пайдо шуд гуфта. Дар ҳамин ҳолат мо дар марказҳои саломатӣ шӯъбаи репродуктивӣ амал мекунад ки дар он табибони гинеколого, акушер гинеколого фаъолият мебаранд ва ҳангоми муроҷиат намудани оилаҳо, ҳангоми муроҷиат намудани занҳо тариқи консилиум мо ба хорҳои фаҳмондадеҳӣ мефаҳмонем ва мо мегӯем ки ин вобаста аст бо ҳамин вирусе ки ягон 10 сол 15 сол ба организми зан ворид шудааст. Вақте ки ин вирус ба организми зан дохил мешавад, ягон нишона ба зан пайдо намешавад. Вақте ки мо ҳамин чизро дарёфт мекунем, мо ҷиддияти ҳамин проблема ё ҷиддияти ҳамин ҳолатро ба зан мефаҳмонем ки албатта занҳо андӯгин мешаванд ва вақте ки мо мефаҳмонем ки процесси муолиҷа бисёр ҳам қимат, бисёр ҳам вақти мӯлро мегирад ва боз ҳам андӯҳагӣ мешаванд. Ва мо дар давоми ҳамин собиқаи кори худ ман аз бисёр занҳо мешунавам ки онҳо мехоҳанд ки духтарҳои худашонро пешгирӣ кунанд. Пешгирӣ кунанд азбас ки то ҳамин дам имконияти ҳамин намуди профилактика набуд, мо ягон пешниҳод дода наметавонистем ба модарҳо, ба занҳо, ба беморон. яъне боиси хурсандӣ аст ки аслан гирем ин беморӣ табобатшаванда аст. ҳамин чизро тамошобинон бояд бифаҳманд, табобатшаванда аст, лекин Пешгирӣ шаванда аст. пешгирӣ ҳам шаванда аст, чунки гуфтанд ки аллакай ваксина дорем зидди ҳамин беморӣ. Мехостем ки дар бораи ҳамин ваксинаҳо сухан карда бошем. Кай пайдо шудааст? Чӣ гуна онро метавонанд ки аҳолӣ ва аз кадом синну сол оғоз карда онро бигиранд? хушбахтона имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчун донорҳо ин ваксина ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ворид шудааст. Ваксина бар зидди бемории вируси папилломаи одам. ин ваксина ворид шуд ва ин ваксина ба ҷумҳурии Тоҷикистон нав бошад ҳам дар зиёда аз 140 давлатҳои ҷаҳон истифода мебурданд аз соли 2006. Барои ҳамин ин ваксина нав нест, тадқиқотҳо чӣ қадар гузаронданд ва асосан ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки байни духтаракони аз синни 10 сола ва гузарондани чорабинии иммунизатсия оммавӣ байни духтаракони 11-14 сола ба нақша гирифта шудааст ки то ба даври расидани балоғат ва ҳаёти мустақил гузаштани онҳо бояд ки организми ҳамин духтаракон иммунитети қавӣ пайдо кунаду ва оянда бемор нашаванд. Тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҳам иммунизатсия нақшавӣ байни 10 сола духтаракон ва чорабинии иммунизатсия оммавӣ байни духтарони 11-14 сола аз 1 октябри соли 25 сар шуда то охири 31 октябри 25 давом медиҳад. Давоми 1 моҳ давом медиҳад ва ин асосан дар мактабҳо нуқтаи тиббӣ ташкил карда дар мактабҳо гузаронида мешавад. яъне пас аз итмом расидани ҳамин моҳ боз метавонанд нафароне ки боқӣ монданд? бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин маърака ба Тоҷикистон ворид карда шуд ва бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои иммунизатсияи иловагӣ ташкил карда шуда аз санаи 1 то 31 ин маърака давом медиҳад. Пас аз ҳамин маърака гузаштани 1 маҳ ба нақшаи иммунизатсияи доимӣ ин намуди ваксина ворид карда мешуд ва баъдан ҳар духтарчае ки синни 10-солагиро ба 10 сола қадам мемонад ва ҳамин духтарча бо ваксина фаро гирифта мешавад, бо ваксинатсия фаро гирифта мешавад ва бениҳоят ташаббуси беҳтарин шуд. Бисёр занҳое мебошанд ки аз ҳамин
беморӣ ба фалокат расиданд, бисёр ба ҳолатҳои ногувор, ба азобу машаққатҳои зиёдӣ рӯбарӯ шуданд ва онҳо бениҳоят хурсанд мебошанд ки духтарони онҳо ба ин беморӣ гирифтор намешавад ва бо дастгирии вазорати тандурустӣ ҳама кормандони тиб ки дар марказҳои саломатӣ кор мекунанд, онҳо дар давоми ҳамин 2-3 моҳи охир бо дарсҳои омӯзишӣ фаро гирифта шуданд ва дар марказҳои саломатӣ бригадаҳои иммунизатсионӣ ташкил карда шуданд ва реҷаи кории онҳо тасдиқ карда шуд аз тарафи маъмурияти марказҳо ва сар карда аз 1 октябр ҳама бригадаҳо бо ҳама лавозимотҳо ҷоҳозонида шуда дар мактабҳои зертобеошон иммунизатсияи духтарбачаҳое ки сину соли 11-14 сола мебошанд бо ҳамин ваксина фаро гирифта мешаванд. ташаккури зиёд. Хеле хурсандӣ овар аст. Албатта як навоварӣ дар соҳаи тандурустӣ на танҳо вилояти Суд, балки Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳимаш барои саломатии оянда занону модарони тоҷик аст. Вале мутаассифона инҷо мутахассисон гуфтанд ки ҳамин вирус ҳамчунин ба бемориҳои вазнин ба монанди саратони узвҳои таносули занона низ оварда мерасонад. Мехостем дар бораи ҳамин беморӣ ки дар занон шумо дарёфт мекунед маълумот дода бошед. дар аввал мехостам кӯтоҳ оиди барномаи миллӣ гап занам. ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи миллӣ оид бо мубориза бо бемориҳои саратонӣ барои солҳои 2025-29-ро тасдиқ мекунад. Барнома оиди кам кардани нишондодҳои фавт, ташхис ва баланд гардонидани ҳаёти солими ҳамин беморон рамона гардидааст ва таваҷҷӯҳи асосӣ барои ташхис, табобат ва омодасозии мутахассисон равона шудааст. Ин як қадами муҳим барои пешрафти соҳаи тандурустӣ дар ҷумҳурӣ мебошад ва мувофиқи барномаи миллӣ саратони гарданаки бачадон оиди ба қайдгирӣ, оиди фавт ва беморшавӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои 2-3-ро ишғол менамояд ва самти асосии пешгирии ин беморӣ эмкунии бар зидди вируси папилломаи одам мебошад. Қариб ки 90% ҳамин саратони гарданаки бачадон сабабаш ҳамин вируси папилломаи одам мебошад ва эмкунӣ бар зидди ин вирус қариб ки ҳамин 90% пешгирӣ менамояд. Ва худаш саратони гарданаки бачадон ин чист? Саратони гарданаки бачадон ин саратонест ки дар қисми поёни бачадон, яъне қисми гарданаки поёни бачадон мин аз ҳуҷайраҳои эпителӣ инкишоф меёбад. Ин беморӣ ба худ мос оризаҳои вазнин дорад. Якумаш ин бошад метастазҳо ба лимфагиреҳои гирду атроф ва тамоми узви бадан мебошад, ба органи шушҳо, ҷигар, устухонҳо, хунравиҳо. Хунравиам зиёд метавонад шавад ва ба ҳаёт таҳдид мекунад. Ва носурҳо байни маҳбалу шошадон, байни рӯдаи росту маҳбал шуда метавонад. Дардҳои музмини сахт дар қисми поёнии шикам ва минтақаи миён ва кахексия, яъне харобшавии бемор вақте ки беморӣ паҳн мегардад ва организм заҳролуд мешавад, харобшавӣ дида мешавад. Ва албатта пешгирии ин беморӣ осонтар аст нисбат ба табобати ин беморӣ бо оризаҳояш, ҳам аз ҷиҳати маънавӣ, ҳам аз ҷиҳати молиявӣ ва ҷисмонӣ мебошад. Барои ҳамин дар охир мехостам пешгирии барои ин беморӣ якумаш ин занҳои дар синни соли репродуктивӣ қарор доранд дар як сол 2 маротиба аз муоиноти табиб гинеколог муоинотро гузаранд, ёки табиб бо тавсияи табиб саратоншинос ёки табиб гинеколог паптест супоранд, яъне молишак барои ҳуҷайраҳои атипикӣ дарёфт кардан ва равандҳои бемориҳои музмин саривақт табобат карда шаванд. Ва вақте ки ихроҷи ғайримахсусӣ аз маҳбал меояд, дард бошад ё хун бошад,
фавран муроҷиат намоянд. Ва чӣ хеле ки мо гуфтем, духтари худро барои пешгирӣ, яъне эмкунии ин бемории вазнин, барои эмкунии вируси папилломаи одам бубаред. албатта духтур дуруст гуфтанд, ҳамчун ки ин кас мутахассис ҳастанд. мақсад аз он ин мутахассисҳо имрӯз инҷа ҷамъ шуданд ки як маълумоти муфидро ба аҳолӣ расонанд, барое ки имрӯз дар ҳақиқат мана чӣ хеле ки маркази ташаккули тарзҳаёти солим дар байни аҳолӣ бисёр корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунем. ҳамин қадар дар ҳамунҷа таъкид менамоем ки оиди ҳама гуна бемориҳо мо бояд саривақт ҳамасола, як сол ба як маротиба, ду маротиба бояд аз муоинаи тиббӣ гузарем. аз тарафи маркази солимии репродуктивии вилоят ташкил кардани дӯконҳои саломатӣ, корвони саломатӣ ки дар онҷа мутахассисон ҳамчун ҷамъ мешаванд ва даъват менамоянд ки аз ин маъракаҳо баҳра гиранд ва саривақт барои ҳамин аз муоина гузаштан ва саривақт дарёфт кардани ҳама гуна беморӣ, инчунин бемории гарданаки бачадон бохабар бошанд ва агар ки яке дарёфт шавад ба мутахассисон саривақт муроҷиат карда пешгирии ин бемориро кунанд. кадом намуди онҳо ташхисро бояд гузаранд? намудҳои замонавӣ пайдо шудааст ба фикрам. чӣ хеле ки мутахассисҳо гуфтанд, барои пешгирӣ кардан аз саратони гарданаки бачадон ҳар якта зан метавонад ду намуди пешгирӣ ҳаст. Якум чӣ хеле ки ҳама мутахассисҳо гуфтанд, ин гирифтани ваксина. дуюм ин гузаштан аз муоинаи скрининги гарданаки бачадон ки хеле усули осон мебошад ва ҳар якта табиби акушер-гинеколог ба ин усул омӯзонда шудааст. ҳангоми усул гарданаки бачадон ба маҳлулҳои оддӣ ранг карда мешавад ва табиб муайян мекунад ягон намуди пеш аз саратони зан вуҷуд дорад ё ки надорад. ҳангоми пайдо кардани бемориҳои пеш аз саратонӣ дар сатҳи марказҳои солимии репродуктивӣ зан аз табобат гирифтор мешавад ва аллакай пешгирии саратони гарданак мешавад. ба ғайр аз ин занҳо чӣ хеле ки мутахассиси онколог гуфтанд, ин споридани молишак барои муайян кардани ҳуҷайраҳои атипикӣ, яъне ки ҳуҷайраҳое ки ба гарданаки бачадон хос нестанд, ки ин усул дар вилояти мо ҳама ҷо ба ҳаст. мо метавонем бо ин ташхис фаро гирифтан занҳоро ва ин споридани хун барои муайян кардани вируси папилломаи инсон дар хуни зан. инам метавонад муайян кардан бо кадом намудҳои вирус, чӣ хеле ки мо дар боло гуфтем аз 200 зиёд ҳастанд, лекин ҳастанд ки организми инсон ба инҳо таҳдиди зиёд мекунад ва ба бемориҳои ҷиддӣ оварда мерасонад. дар организми зан ҳаст ё нест, бо натиҷаи ҳамин ташхисҳо мо албатта машварат гузаронида барои пешгирӣ кардан мо маслиҳатҳои муфид метим. лекин боз як бори дигар такрор мекунем ки дар ҷаҳон ин саратони гарданаки бачадон аллакай муайян шудааст ки ин яке аз саратонҳои пешгиркунанда мебошад. яъне мо метавонем бо ин саратон пешгирӣ кунем ва хусусан асосӣ ин фаро гирифтани духтаракон бо ваксинаи папилломаи одам ки дар оянда ин духтарчаҳо аллакай гирифтори ба ин беморӣ намешаванд. ин чиз хурсандиовар аст ки аллакай ба Тоҷикистон ин ваксина ворид шуд ва мо метавонем дар оянда аз ин беморӣ духтаракони мо вақте ки фаро гирифта мешаванд, иммунитет пайдо мекунанд, аллакай дар ҳаёти худ гирифтор намешаванд ба ин беморӣ. хусусан он занҳое ки аллакай бо ин беморӣ гирифтор ҳастанд ва ё ба фикри ман хурсанд мешаванд ки дар оянда духтарони онҳо аз ин беморӣ пешгирӣ мешаванд. ва мо тавсияҳо метим ки ҳама занҳое ки дар оила духтарчаҳо доранд бе тарсу ваҳм ба ин ваксина бе ягон тарсу ваҳм рафта гирану пешгирӣ кунанд, чунки
пешгирӣ аллакай муайян ҳаст ва тасдиқ шудааст ки он давлатҳое ки ба ин ваксина дар тӯли солҳо корбарӣ мекунанд ба ваксинатсияи духтаро фаро гирифта мешаванд, аллакай тамоюли пастшавии саратони гарданаки бачадон тасдиқ карда шудааст. ташаккури зиёд. Бигӯед, акнун аҳоли мо боз ҳам аз амин эмкунӣ хеле ҳам метарсанд, ҳарос доранд. Ба ҳар ҳол ягон хел нишонаҳо ҳаст бас аз гирифтани ҳамин ваксина, ё ки воее ки мумкин ҳар як, чунки ваксина ба худ як зидди амал дорад. хеле ки гуфтем, дар дигар давлатҳо ки ин ваксина истифода бурда мешавад ва назоратҳо нишон доданд ки ин ваксинаи бехатар мебошад ва баъди гирифтани ин ваксина мумкин дар ҷои тазриқ каме дардмандӣ дида шавад. Ба монанди ҳароратбаландӣ ин хел аломатҳо дида намешавад. лекин агар дар вақти гузарондани иммунизатсия дар кӯдакча ҳароратбаландӣ ё ки бемории авҷгирии бемории музмин ё ки бемории шадид дида шавад, агар ба таъхир гузошта мешавад ки баъди сиҳатшавии кӯдак метавонад ин ваксинаро гирад. албатта қайд кардан зарур аст ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ғамхорона дастгирӣ карда истоданд ва як қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 408 аз 28 июли соли 2025 бароварда шудааст ва дар асоси вай қарори ҳукумати вилояти Суғд аз 28 августи соли 2025 таҳти рақами 16 бароварда шудааст ки ин дар бораи гузарондани чорабиниҳои иммунизатсионии оммавӣ бар зидди вируси папилломаи одам дар вилояти Суғд мебошад. Дар асоси ин қарор мо албатта тамоми чорабиниҳои оммавиро дар байни аҳолӣ гузаронида истодаем ба хотире ки мардум имрӯз оиди ин беморӣ ба хабар бошанд ва ягона роҳе ки усули осони пешгирии ин беморӣ ин гирифтани ваксина мебошад ва мо дар байни аҳолӣ тамоми моҳияти ваксина ва инчунин дар бораи таърихҳои бемории ки ба аҳолӣ фаҳмонда дода истодаем ки дар ин қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон албатта тамоми соҳае ки имрӯз вобаста ба аҳолӣ ҳастанд ҷалб карда шуданд. Яке аз шӯрои ҳамоҳангсозӣ ва аъзо ин соҳаи маориф мебошад ки мо имрӯз якҷоя бо раёсати маорифи вилоят дар тамоми байни мактабон ва инчунин омӯзгорон семинар омӯзишҳо гузаронда истодаем ва дар ин семинар омӯзишҳо тренерони миллӣ ки аз сатҳи ҷумҳурӣ инчунин дар сатҳи вилоят ин дарсҳоро гузаронида истода ба вайҳо моҳияти ин ваксинаро ва муҳим будани гирифтани ин ваксинаро ба мардум, ба омӯзгорон ва инчунин бо ёрдами омӯзгорон ба аҳолӣ расонида истодаем. Хеле ки гурӯҳи мақсаднок барои гирифтани ин ваксина талабаҳо мебошанд, ин як 10-солаҳо, албатта ба мо як кӯмакрасон омӯзгорон, яъне соҳаи маориф дастгирӣ карда ҳамин гузаронидани чорабинии якмоҳаро дар сатҳи баланд ва дар сатҳи фарогирӣ кӯмаки худро мерасонанд. Ғайр аз вай мо тамоми воситаҳои ахбори оммаро ҷалб кардем ва дар сатҳи ҷумҳуриявӣ гузарондани семинари омӯзишӣ дар байни кормандони воситаҳои ахбор гузаронида шуд ки дар он ҷо аз тарафи вазорати тандурустӣ тамоми маълумотҳо ба онҳо ҳам дастрас карда шудааст ки ҳоло дар байни аҳолӣ чоп кардани мақолаҳо, инчунин баромадҳо дар телевизионҳо ва дар радиоҳо ва дар байни шабакаҳои иҷтимоӣ ин маълумотҳо паҳн карда шуда истоданд ки мардум метавонанд тамоми маълумотҳои дурустро ҳатто аз шабакаҳои иҷтимоӣ, инчунин аз телевизион ва аз омӯзгорон метавонанд пурра гиранд. ташаккури зиёд. Маросими ваксинатсия ё ки эмгузаронӣ дар марказҳои саломатӣ сурат мегирад? албатта тибқи фармоиши вазорат ин маърака дар мактабҳо баро монда шудааст, лекин дар мактабҳо бо ёрдами маъмурияти мактаб бояд ки ҳуҷраҳо ё ки нуқтаҳои тиббӣ омода карда бошад ва бригадаҳое ки
бригадаҳои иммунизатсионӣ ки аз омӯзиш гузаштанд рафта дар ҳудуди ҳамон худи мактаб ҳамон духтарони синни соли 11-14 сола ки дар ҳамон мактаб мехонанд бо ваксина фаро гирифта мешавад ва ин чихе ки мова нишон медиҳад бисёри давлатҳои абарқудрат пешрафт дар тӯли чандин солҳо ваҳо ин маъракаро мегузаронанд ва омори ҷаҳонӣ нишон медиҳад ки дар ҳамон давлатҳое ки ба ҳамин амалиёт ворид шудагӣ бисёр ҳам дарёфти бемориҳои саратон паст шудааст. ташаккури зиёд ва дар фарҷоми барнома мехостем ки боз ҳам тавсияҳои маслиҳатҳоро пешниҳод бикунед чунки ин марка гуфтем ки асосан дар мактабҳои миёна гузаронида мешавад мумкин аксарият волидайн аллакай дар ҳарос ҳастанд ва медонанд ки аксарият мумкин аст бигӯянд ки аз мо напурсида барои чӣ лекин ин барнома мо пешниҳод карда истодаем ва пеш аз ҳама маълумот дода истодаем ки аз санаи 1 октябр махсусан дар мактабҳои миёнаи миқёси вилояти Суғд ин маърака оғоз мегардад ва ҳар як волидайн махсусан модарон бояд ки аз ин чиз бохабар бошанд ва омодагӣ ҳам бигиранд. Марҳамат. ман ба занҳои вилоят гуфтанӣ ҳастам ки дар вақти он ҳолате ки духтаракҳои ман 10 сола буданд то 14 сола ман мехостам амин вакциная гирам ба духтарони худам пешниҳод мекунам мутаассифона набуд ман мехостам ки ҳамон чиза харидорӣ кунам аз ягон ҷо гирифта биём барои оне ки ҳар рӯз ба назди ман занҳо мебиёянд ки беморӣ пеш аз саратонӣ гирифтор шуданд ва ё ки аллакай саратони гарданаки бачадон дар онҳо дида мешавад лекин ин чиз набуд. имрӯз хурсандиовар аст ки ин вакцинае ки қиммат ҳаст арзиши он давлати тоҷикистон ба давлати мо ба нархи $200 ворид кардааст вақте ки худи инсон гирифтан мехоҳад мумкин ин то $400-500 амрикоӣ ин баробар мешавад мо ин кора карда натонистем дар вақташ ҳозир ҳама метавонад ба ин ваксина духтаракони худро гирифта аз ин баҳра барад ва дар оянда фарзандашон солим ва пешгирӣ аз саратони гарданаки бачадон мешавад. ман таманниёти ба ҳама занҳои вилоят дар он аст ки пешгирӣ дар байни духтарони худ гузаронанд. ман низ гуфтанӣ ҳастам ки азбаски ин ваксинатсия ё ки ин амалиёт байни духтаракони 11-14 сола мешаванд онҳоям бисёрам хурд мебошанд мумкин тарсанд ҳаросанд лекин вақте ки мо дар ҳамин сину соли 10-солагӣ духтарбачаро бо ваксинатсия вақте ки фаро мегирем дар давоми 3-4-5 соли охир вай таъсири худашро дар организм меронад ва антитилаҳое ки бар зидди ин беморӣ пайдо мешаванд дар вақти 18-солагие ки духтарбача ба шавҳар мебарояду қобилияти шавҳар карданро аллакай организми вай зидди ҳамин беморӣ тайёр мебошад барои ҳамин аз духтараконе ки ҳамин синни 11-14 сола мебошанду вақте ки ба ҳамон ҳуҷра медарояну метарсанд гуфтанӣ ҳастам ки ин ваксинатсия дард бедард ин ваксинатсия бе ягон оризаҳо бе оқибатҳои ҷиддӣ анҷом меёбад натарсида ҳамин 1 октябр ки шуд ба ҳамин ҳуҷраҳо натарсида дароянд вакцинаро гирянд хотирашонро ҷамъ кунанд ва модарҳо бояд ки бо духтарони худ корҳои фаҳмондагӣ ба мо ёрдам диҳанд чунки бо модар нақстар фаҳмонад ки кундаи духтарчаҳои майда ҳоли оқибати ин беморӣ намедонад ва мумкин сабукӣ кунану тарсану лекин модарҳо бо фаҳмонанд бо нақстар мешуд. якумаш беморӣ ҳамин саратони гарданаки бачадон дар марҳилаи аввал ягон шикоят надорад зан барои ҳамин шикоят надошта бошанд ҳам дар як сол худро ду азмоиноти табиби амрози занона 2 маротиба 1 маротиба нишон диҳанд баъд ҳамон молишакро ки гуфтем паптест мегӯянд бая супоранд ва ягон хел дард зан намеёбад вақти бисёра намегирад ва дуюмаш ҳамин бемориҳои музмин сари вақт табобат карда
карда шавад ва албатта барои пешгирии ин бемории вазнин духтаракҳои худро ба прививкаи ин вирус бубаранд ва албатта ин беморӣ табобатшаванда аст. Дар ҳамин марҳилаҳои аввал табобат карда мешавад. Ба саломати худ ҷиддитар муносибат кунед. Гуфтанӣ будам барои занҳои амин вилоят. ташаккур. Марҳамат. манам ҳамчун модар ду духтар дорам ки ва ё аз ин синну сол гузаштанд. Агар ҳамин ваксина дар солҳои пеш мебуд ҳатман мегирифтам, лекин дар байни модарон мумкин савол ба миён ояд ки барои чӣ байни кӯдакои духтарони 10-14 сола ҳамина мегуфтанӣ ки ман он байни 10-14 сола ки ҳолон ки ин духтаракон бо ин вирус во нахӯрданд бо ин вирус, барои ҳамин ҳоли организмашон ёш ки ҳаст иммунитети қавӣ пайдо мешавад. Барои ҳамин манам ба волидайно муроҷиат мекарданӣ ки на тарсида, на ҳаросида рафта дар мактабҳои ҷои зисти худошон ё ин ки агар ба мактаб рафта натонанд бо ягон сабабҳои дигар ба муассисаи тибби худ рафта ин ваксинаро ҳатман қабул кунанд. ин маъракаи муҳиме ки барои саломатии духтарон вобастагӣ дорад, ман муроҷиат карда ба модарон, падарон гуфтанӣ ҳастам ки ҳама вақт ин маъракаро дастгирӣ кунанд ва духтарони худро корҳои фаҳмондадиҳӣ кунанд ва фаъолона дар ин маъракаи иммунизатсионӣ ки барои пешгирии папилломаи одам пешгирӣ карда мешавад, ин ваксинаро сари вақт гиранд ва дар оянда барои саломатии фарзандони худашон, барои ташаккули тарзи ҳаёти солим ки ин солимии ҷомеа мебошад, дастгирӣ кунанд ва ҳамавақт солим бошанд. Инчунин ба мардуми шарифи Тоҷикистон, инчунин ба модарон ва падарон муроҷиат карда гуфтаниам ки вақте ки агар ягон нофаҳмогӣ яки саволҳо оиди ҳамин ваксинатсия пайдо мешавад ё ки ягон саволе ки ва ё нафаҳмиданд, метавонанд бевосита ба маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим, бевосита ба марказҳои минтақавии назди истиқомат муроҷиат намоянд ва аз унҷа ба саволҳои худ посух гиранд. чихеле ки мегӯянд илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ аст ва ин барномае ки ин лаҳза мо бароятон пешниҳод кардем ҳамин ҳадафро дорад: пешгирӣ кардани бемории вируси папилломаи одам. Ва чихеле ки дар давоми барнома шумо огоҳӣ пайдо кардед, агар мабодо занон ё ин ки духтарон ба он гирифтор шаванд, метавонанд ба оқибатҳои нохуш монанди бемории саратон оварда расонад. Аз ин хотир чихеле ки инҷо ҳамчунин мутахассисон гуфтанд ки пеш аз ҳама барои пешгирии он бояд ки масъулияти ҳар як одам боқувват бошад. Барои ҳамин шумо бояд ки пеш аз ҳама ба ғизои худ, ба тарзи ҳаёти хеш ва ҳамзамон машқҳои ҷисмонӣ аҳамияти хоса дода бошед. Ва бояд як чизро қайд кунем ки инсонҳо аксарият вақт аз ҳамдигар пурсон мешаванд ва бо худтабобаткунӣ муолиҷа мекунанд. Вале дар ин ҳолат шумо бевосита бояд ки ба мутахассис муроҷиат кунед, ба мутахассисе ки ин ҳолатро медонад ва метавонад сари вақт шуморо аз ин беморӣ раҳоӣ бикунад ва саломатии шуморо солҳои зиёд боз ҳам барқарор бисозад. Бо шумо будам Насими Абдуллозода ва ин буд токшоуи навбатии табиби оилавии ман. Арзи сипос барои таҳияи барнома ба маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти Суғд ки солҳои зиёд бо онҳо мо ҳамкорӣ мекунем. Боқии саломатии хеш ва наздикони худро доимо эҳтиёт бикунед. Хайр, то барномаҳои оянда, тансиҳату хонаобод бошед.